ҳама минусҳои олмон ки ҳар як нафар пеши омаданаш бояд бидонанд. Салом алейкум, ноима Диловар, хуш омадед ба канали ма. Дар ин видео мо гап мезанем дар бораи Ausbildung, маълумоти умумӣ дар соҳаи Ausbildung метавонем ки ҳами агар шумо Ausbildung ҳамчун ҳотел фахман, ҳотел кауфман ё ки ресторан фахман кунед, чӣ корора шумо мекунед? Дар бораи ин гап мезанем якм. Баъдан плюс минусоша гап мезанем. Баъдан аз ҳама да бигем хоҳиши бисёри одамо ҳам аст ва чизое ҳастанд ки бисёри одамо гап ҳам намезананд. И минусҳои ҳами олмон вақте ки шумо меоед дар ҷа шумо чӣ қиниҳое интизорае? Барое ки бисёри блогерҳо, бисёри одамо фақат ҷиҳатҳои хубиша мегӯянд, ҷиҳатҳое ҳастанд ки баъдан ҷиҳатҳое ҳастанд ки қин ҳастанд, ҷоре кам одам мегӯяд. Ба мо як видеои пурра кардем дар ин бора ва шумо як тамошои хуб хоҳонем. Хотиррасон мекунем ки ҳар як маълумоте ки ман дар ин видео барои шумо метавам, ин ҳамаш аз таҷрибаи худам аст. Ман худам ҳамин сол Ausbildung дар соҳаи гастрономӣ ҳамчун ҳотел Kaufmann тамом кардам бо муваффақият. Tabrik ne, tabrik ne. Thilo war in Sola und das Waldweg Allgäu nach Oberdorf und Milena Griener über die IHK Würzburg. Herzlichen Glückwunsch. Вақте ки шумо дар соҳаи гастрономӣ Ausbildung мекунед, фарқ надорад ки отел фахман, ресторан фахман, Fachkraft für Gastronomie, ирам ҳама вақт вобаста аз корхона, вобаста аз ҳамон кордиҳанда, структура ва сохтори ҳамон корхона ҳар гуна шуданаш мумкин аст. Вале дар умум агар шумо соҳаи ҳотел фахман мекунед ё ки ҳотел фахфаҳо мекунед, шумо ҳатман рафта аз бигем таҷрибаи кори дар ресепсион, дар ресторан, дар кӯше, яъне дар кухня, дар housekeeping ва баъзан ҳолата дар бар низ шумо кор мекунед. Як чанд ҳафта, як чанд моҳ, инам ҳама вақт вобаста ба ҳамон ҷадвали кории шумо аст. Дар ин ҷо шумо чӣ коро мекунед? Дар ресторан, вақте ки шумо дар ресторан кор мекунед, шумо ҳамчун пешхизмат мерен, шумо заказро қабул мекунед, заказро мерен, дар касса мезанен, мерен барои ягон тӯй мегзарад, ягон чорабинӣ мегзарад, тайёрӣ диданда ёрдам мекунед. Хулос ҳамин коре ки дар ресторан аст, ҳамаша мекунед, аз ресторана тоза кардан то меҳмонҳоро хизмат кардан. Дар кухня шумо чӣ кор мекунед? Шумо дар кухня бигем хай иам бисёр фаҳмо барои бисёри шуморо. Ҳама коре ки дар кухня ҳаст, картошка тоза мекунед, пиёз пӯст мекунед, мепазен, салат тайёр мекунед. Ҳама коре ки вобаста аст дар ҳамин кухня. Якчанд қадар шумо дар ин ҷа таҷриба мекунед, кор мекунед. Дар ресепсион шумо чӣ кор мекунед? Бисёр одамо савол метавонанд ки ресепсионда чӣ кор мекунед? Шумо ҷо дар меҳмонҳоро қабул мекунед, чекин, чекаут, и асосии кори бигем фронт офис мешавад. Баъдан бо ҳастанд ки мисол ягон хел тиш резервирунг, як мақсад столоро резервирунг мешавад ки ягон кас комната резервирунг мекунад, шумо ҳамун телефоно да ҷавоб метавонед, смсо да ҷавоб метавонед, эмайл менависед. Мисол бисёртар кори аст ки бюро аст. Дар housekeeping да шумо чӣ кор мекунед? Housekeeping як соҳае аст ки мисал фақат шумо тоза кардан рӯбучини хона, дар мақсад дивана соз мекунед, палисос мекунед, даруни баняро тоза мекунед, даруни калидороро тоза мекунед, даруни баъзе ҳолатҳо даруни ресторанҳоро тоза мекунед. Мақсад ки ҳамаи ҳамун коре ки дар соҳаи тозагии ҳамун ҳотел дохил мешавад, дар калаи housekeeping аст. баъзан ҳолатҳода, баъзан бетрибо, баъзан ҳолатҳода шумо дар иҷозат метавонед ки дар бар рафта кор кунед, ё ин ки шуморо маҷбур мекунад ки рафта дар бар кор кунед. Барда хай шумо мефаҳмед ки аллакай дар оҷа чӣ кор бор аст, фақат ягон амуд коктейл мекунед, ягон амуд ҳар хел нӯшокиҳо тайёр мекунед, ҳамаш логична нӯшокиҳои спиртӣ бисёр тайёр мекунед. Ба ҳамон хотир ин чизҳое ҳастанд ки шумо бояд пеш аз ин ки Ausbildung сар мекунед бидонед. мегзарем мо ба қисми минусҳои ҳамин соҳа. Якум дар спискам номер як ман мондагиам стресс. Ба хотир чӣ ман стресс мондагим номер яка ба шумо мефаҳмонам якчанд чӣ қати мисол қати. Шумо фикр кунед ки дар хонатон ягон маърака мешавад, меҳмонои бисёр меоянд. Мисол гирем тӯй мешавад, ягон хирсандӣ мешавад, ё ки ягон худоӣ мешавад, як фарқ надорад чӣ ҳолат мешавад. Вақте ки як гала меҳмоно меояд, намедонам хеш таборову ҳамсоё меояд, ҳамаёро хизмат кардан шумо чӣ хез бигем ки стресс метавад, медавед.
ҳамин соҳаи гастрономия хеле ки шумо ҳам хеле фикр кунед ки ҳар рӯз дар хонатон туяй шумо ҳар рӯз 100 чанда меҳмон дорен. шумо ҳам хеле тасаввур кунед ҳамин соҳаро. Стрессаш дар чӣ хеле стрессҳо ба болои шуморо меояд. Якум вақте ки дар ресторан шумо бошен, меҳмон ки бисёр меояд, столои шумо ҳамо бисёр зайнид мешавад тезда. шумо бояд сари вақт ҳама инҳоро хизматшона бикунед, сари вақт ҳама инҳоро заказошона бигирен, авқотошона берун бурен, нушокиёшона берун бароварда битен. Агар бо камтар дер кунед чикен, во боз чӣ менависанд бигем, жалоб менависанд, бешверда мекунанд, боз як стресси дига месозад аз сари шумо. Ва агар дар рецепсион бошен, шумо дар вақте ки меҳмоно бисёр бошад, дар як рӯз намедонам 100 та зиёд телефонай гап задесай, қати меҳмон уша ҷавоб додесай, бояд телефонша ҷавоб медиҳи, бояд боз сообщение расесай, сообщениеша ҷавоб медиҳи. Мақсад ки як давление ҳамин. Дар соҳаи кухняшам ба мисли дигар бошад. Вақте ки кухняда шумо 100 та меҳмон омадагай, 100 та як бора чек меояд ки иша тайёр ки, уша тайёр ки, уша тайёр ки, стрессеш баландай. Housekeeping-шам тоже самое. Ами як намудай да, ба ҳамин хотир вақте ки шумо ҳамин соҳаро интихоб карда дар ҳамин соҳа аусбилдунг карда миен, шумо ҳамин чизда тайёр шавед ки вақте ки шумо миен, як давлении калон, як стресси калон дар сари шумо меояд. Минуси дигариш вақти корӣ. Вақти корӣ ҳам як минуси калон ҳисоб мешавад, ба хотире ки вақте ки шумо дар ин соҳа кор мекунед, вақтҳои холигии шумо ранги дига соҳаҳои хеле аниқ нест. Мисол, агар шумо флега кунед, рӯзои шанбе якшанбе выходной дорем, ё ки агар шумо намедонам цан арз кунед, шумо шанбе якшанбе выходной дорем. Рӯзои идо ҳам шумо кор мекунед. Соҳаи гастрономӣ соҳае ҳастае ки вақте ки дига ҷоҳо, дига корхонаҳо ба ягон ид, ягон чиқати чӣ мекунанд, бекоранд, ягон ҷо тамошо мераванд, ягон чӣ мекунанд, шумо кор мекунед. Ҳама вақт одамое ки отпуска мебуранд, дам мегиранд, дар он вақтҳо шумо кор мекунед. Вақте ки ҳама индустрияҳо, дига корхонаҳо отдих мекунанд, дар гастрономӣ коршон бисёр мешавад, наоборот, шумо зиёдтӣ кор мекунед ҳатто. Ба ҳамон хотир ирам барои баъзе одамо плюс боша мумкин. Барои ки мисол ман боша, вақте ки соли навӣ ё ки ягон идое ки ҳамин христианҳо ҳастанд, идое ки дар иҷа ҳастанд мекунанд, мо дар рӯз кор мекунем, барои ман ягон чӣ нест, страшне нест. Мегӯям иди мо нест, ки мақсад барои ман рӯзи кори оддияе. Яке плюсеш ҳамия ки вақте ки мисол иди рамазон мешавад, иди қурбон мешавад, кордиҳанда мо чӣ мета ҷавоб мета, мега ки шумо рӯзои иди мо кор кардем, дар идтон шумо дам бигирен. Мақсад ки ам якдигарфаҳмии хуб метавона бисозад байни шумо ва кордиҳанда. Як минус шад, боз вақтҳое ки соатҳои кори шумо низ як минус аст. Вақте ки шумо дар соҳаи ресторан мекунед ё ки ҳамин соҳаи отел фаҳманда мекунед, вақти кори шумо бисёр фарқи калон мекунад. Бисёр ҳолата шумо шабо кор мебуред. Мақсад ки ман вақте ки мекардам, соатҳои 4 бегаҳ кори ман сар мешед то соатҳои 1 шав, 2 шава. И як ритми барои маро месохт ки рӯзо фақат хоб мекардӣ, шав фақат кор мекардӣ. Бигем ранге ки ҳамун режимат чапана мешавад. Ва агар баъза вақте ки тӯй боша, аз соати 4-5 бегаҳ кора сар мекунӣ, то соатҳои 4 саҳара, 5 саҳара ту кор даӣ. Шумо тасаввур кунед ки ҳамаи и барои шуморо чанд қадр нагрузка метавад, чанд қадр ҳам физически монда мешен, айрагардӣ бисёр почадард мешен, миёндард мешен, бо ҳамин дига асаботон чӣ хеле тез монда мешавад ки ҳам хоби хишро накардагӣ, ҳамин дига меҳмоно қати меҳмоно бояд ту фройндлиш бошӣ, бояд қати бо бигем ки ба забони хуб гап занӣ. баъзан вақт мефоҳад ки бигӯӣ баги чизота забра, не ки бояд ки ба адабона гап занӣ, бояд ки қатишон рафтори хуб кунӣ ки меҳмоно ҳамун отзифи соз нависанд. Боз мегзарем ба минуси дигараш, кори ҷисмонӣ. Вақте ки шумо дар ин соҳа кор мекунед, иам барои баъзе одамора плюсай, барои баъзе одамора минусай, кори ҷисмонитон шумо бисёртарай. Вақте ки забондонии шумо хуб нест, кори ҷисмонӣ карданда, мисол агар шумо дар ҳаускипинг кор кунед, қати меҳмоно бисёр гап намезанед, фақат медонед ки чӣ кор кардан дар кора, ҳамун корора кардан мегиред, намедонам дивана ҳамун пададиялник пастел алиш кардан, хонаро тоза кардан, палисос кардан, тоза кардани трезаву дар. уҷа забондонии баланд шумо дар кор нест, ҳамон кардан мегирем. И кори ҷисмонӣ, баъди кори қинам ҳаст, ба хотире ки матрасҳои вазмина шумо вуҷуд мекунед, баъзан вақт этаж ба этаж, як намедонам баъзан вақт чамадонҳои чия вазмина вуҷуд мекунед.
ёки ҳамун чизои ҷазираку мақсад полотенсаву чизое ки ҷазир шудагиан ҳамонро айҷа ба уҷа бурданам яъне як кори ҷисмоние барои шумо. Дар ресторанам кори ҷисмониш ҳаст ба худ бигем проценти калон шай ба хотире ки шумо дар дастон бигем чӣ дорен таблет ё ин ки ҳамон чӣ мегӯям паднос дорен ки ҳамаи нӯшокиё мондагиа ҳамаи хӯрока мондагиа шумо мегзарен чанд қадар метр мерен вазминро уч карда баъзан вақт дар ҷои танг бояд ҳамун дар дастат 4 та 5 та лаган ҳастай бояд ҷои танг қади гузашта пеши меҳмонода бимонӣ. Ирамни барои физически як қини аст, ирам ҳар кас карда наметавонад. Баъд дар як рӯз шумо бисёри бад раҳ мегардем, бисёри бад. Мо агар тобистоно мешид, вақте ки ресторани мо кор мекард, террасамон кор мекард, ман он рӯзо нигоҳ мекардам ки дар телефон километр намедонам 4-5 километр рӯзишта просто дар даруни ҳамун отел худаш мегаштем, ба хотире ки ҷои тӯи гузаронӣ мо мисол камтар дуртар буд. ҳар як чи дар рафта омадан и як гала энергия баъзан вақт бо дер мекунӣ бояд давида барай биёй. Дар ресепшнам иам кори ҷисмонӣ ҳаст, ба хотире ки шумо дар ресепшн рост местен, пеши ҳамун компютер дар онҷо дар рост местен. Вақте ки шумо 1 соат 2 соат рост месте, агар қана мефаҳмӣ гӯ хай ҳеҷ кор намекунам. Не ки агар шумо рӯзи коритон 7 соат 8 соат ҳам хай рост местен кор кунен, миён почаотон бисёр дард мекунад, поча дард мешавад, миён дард мешавад. Дар соҳаи кухням соҳаи камтар қинае, мақсад шумо бисёртар физически кор мекунен, каструлаи вазмина мевардорен, чиёи авқоти вазмина мевардорен. Инам як нагузка месозад барои шумо. Мегзарем ба минуси дигареш. Ма дар инҷа нависондаем дефитсит энергия. Ба хотири чӣ ма дефитсит энергия нависондагим аз мо мефаҳмонам. Вақте ки агар шумо аҳамият дода бошен, вақте ки қатъи одамо як вақти дароз менавонам ҳар рӯз қатъи 100 нафар одам хушмуомилагӣ кунен, хеле хандида гап занен, шумо як энергияи бисёра талаб мекунад. Як чизе аст ки ту баъзан вақт надори настроении хуб, не ки бояд хита заставит кунӣ ки қатъи меҳмоно хушрӯ гап занӣ, қатъи одамо хушрӯ рафтор кунӣ. Мақсад ки какой-то процент бояд як рол бозӣ кунӣ ки меҳмоно довольни бошанд. Дар ресепшн ма ира бисёр чӣ мекардам, аҳамият медодам, ҳамхелӣ мешидам. Вақте ки ресепшн дар 5-6 рӯз рӯйҳам кор мекардам, баъзан вақто мисол и ҳафта шанбе якшанбе мара холӣ мондагиян, ё ки и ҳафта рӯзи душанбе сешанбе мара холӣ мондагиян, то рӯзи якшанбера кор мекунам, бо ҳафтаи меомадагия рӯзи ҷумъада мара холӣ мондагиян, рӯзи шанбе. Ҳамхел шумо 10 рӯз 12 рӯз баъзан вақт кор бисёр боша 13 рӯз ҳамхел бе оддих бе хатнои кор мекунен. Дар ҳамун ҳолат баъд ҳис мекунед ки чӣ хеле ҳам асабои шумо монда шудагиа, ҳам ҳамин танаи шумо, физикаи шумо монда шудагиа. ҳар рӯз қатъи меҳмоно гап задан, телефон қади гап мезанед, ҳа хуш омадед, чӣ кунен, мақсад ягон хизматчӣ занг бизанед, хеле ҳамдигар бо қатъи одамо дар пеши фронт офис вақте ки меоянд, қатъи вани бояд максимально дружелюбно, максимально хандида гап занед. И энергияи бисёра талаб мекунад, барое ки баъзан вақте ки шумо надорен настроени қинае мекардан. Дар ресторанам ҳам хеле вақте ки ресторанам шумо чӣ мекунен, қатъи меҳмоно хуб рафтор мекунен ва кор стресстон айҷаҳати зиёда бояд шумо давида кора буд кунед, айҷаҳати дига меҳмоно шуморо нигоҳ кестан, шумо бояд қатъи хуб гап занед. И як энергияи бисёр талаб мекунад барои шуморо. Дар кухня қадар не, ба хотири дар кухня шумо надорен контакт, надорен қатъи меҳмоно гап рафтор, настроение надошта бошед, хаб кардаги кортона мекунед, тамом ба ҳамин. Кухня қадар страшно нест. Ҳаускипингам ҳам хеле. Ҳаускипингам шумо кортон бигем изолирование, шумо ай меҳмоно дурен. Хулоси гап, шумо бояд ҳама вақт қатъи меҳмоно рафтори хуб кунед, шумо ҳама вақт бояд аз зиндагӣ розӣ бошед, шумо бояд ҳама вақт хирсанд бошед дар назари одамо. Ба ҳамин хотир ман ира дар категорияи минус нависондам ҳамин пункта. Шояд ки барои баъзе одамои плюс бошад, баъзе одамои ҳастанд ки қатъи одамо агар ҳар рӯз гап зананд, чӣ кунанд, гап меованд гап заданда. Одамои ҳастанд ки қинӣ мекашанд, як рӯз қатъи як кас гап задӣ, гапҳо тез буд мешавад, дигар намедонӣ дар бораи чӣ гап занӣ бо чӣ темаи нав сар кунӣ. Ба ҳамин хотир шумо ҳар рӯз агар қатъи як гала меҳмон гап заданда пиргап бошен, барои шумо плюси хубай. Ва мегзарем ба дигараш. Дигараш аст масъулият. Масъулият ира ман минус гуфтаам наметавонам, но
какой-то процент минус намемонумаш ба хотире ки чихе ки гуфтам вақте ки шумо дар ресепшн кор мекунед, дар резервирум кор мекунед, чӣ мекунед? Телефон қад шумо гап задан дар вақте ки номерора шумо бронировать мекунед барои одамои дигара, ҷа гап дар сари сум мерава. Ҳама ҷо дар вақте ки гап дар сари сум рафт, як уҳдадории калона аллакай дар сари шумо мемона. Ба хотире ки агар як хато кунӣ, ягон чи номера хато нависӣ ё ки он чи кунӣ, метавона ки ай ҳаму ба сабаби хатогии ту корхона намедонам чанд сад евро, чанд ҳазор евро бой бита. Ака ман ира 100% мефаҳмам ки ҳар як соҳа вобаста ба масъулият қинёи хича дора. Соҳаи гастрономӣ ва соҳае нест ки бигем масъулиятош калони бадай. Мисол оз агар ту ай ҷои намедонам ба ҷои як кола фанта бибари агар уқа драмаш бисёр нест, уқа паникаш бисёр нест. Агар як духтур ба ҷои намедонам як укол дигара бизана, баъд вот реальный уже проблема да. Ва ҳам хотир ира какой-то между плюсу минусу мемонамш да. Ва ҳам хотир барои хайхтон определиться кунед дар киҷо мемонед шумо. Баъд минуси дигае ки шумо бояд ҳатман бидонем пеши омадантон и вақте ки шумо дар соҳаи гастрономӣ мекунед дар Германия, шумо ҳатман қатъи алкогол сар кор доред, ҳатман қатъи гӯшти хук сар кор доред. Агар шумо ресторан фахман, ҳотел фахман мекунед, қатъи алкогол сар кор доред, ба хотире ки шумо дар ресторан кор мекунед, дар бар кор мекунед. Агар шумо кох мекунед, шумо гӯшти хук қатъи кор мекунед. Ман мефаҳмам инҷа дар ҳар вақт вобаста ба кордиҳанда ҳар хел ҳолатҳо шиданаш мумкин аст. Мақсад ки ҳастанд кордиҳандаое ки чия бигем ресторанои туркӣ ҳастанд, мисол сар кор намегиранд қатъи гӯшти хук, қатъи алкогол. И дар ё шумо гап намезанем, барои ки хичон аллакай фаҳмоа. Боз мо гап мезанем дар бораи ки вақте ки шумо дар ҳамин Бавария ё ки дар Германия омада кор мекунед, ресторанои гостиницаое ки немисол хичон ҳастанд, дар инҷа шумо аллакай талаб мекунанд ки шумо бояд бисанҷед, шумо бояд попробовать кунед маззаи авқота, маззаи ҳамо напиткае ки мекунед. Мо аз таҷрибаи худам мегӯм шумо да. И ҳами какой-то процент исключение аст, ба хотире ки ҳамаи бетрип и кора намекунанд. Дар ресторани мо ҳар рӯз чӣ мешед? Дегустация мешед. Ҳар рӯз мақсад ки як вайни нав меоварданд, ҳамун вайнера чӣ мекарданд? Тест мекарданд, ҳама коргаро бу мекашиданд, маззаша мечашиданд ки агар меҳмон пирсид битонанд гуфта ки мо ҳамин рӯз бигем рекомендатсияи мо, ҳамун тавсияи мо дар менюи мо ҳами вино ё ки ҳами чи коктейлай. Ман дар онҷа намекардам, просто мегуфтам, фаҳмода будам ҳамун кордиҳандамон менеҷера гуфта будам ки мисол аз сабабе ки аз ҳамин сабабо ман наметавонам ира дар худам позволит кунам, када наметавонам ин кора. Гуфтан хорошо, ягон ҷои чиш нест. Худне ки хушру гӯш ки дигаро чӣ мегӯянд, ту ҳам хел гапора гуфтам биги дар меҳмоно. Баъд дар дегустация чӣ шуда, ман фақат местодам гӯш мекардам, ё ки дарсо мешид, мерафтем дар бораи пива, дар бораи вино, дар бораи ё дарсо дар хондан давни. Фақат гӯш мекардам ки дигаро чӣ мегӯянд, маззаша чӣ хеле чӣ мекунанд, баҳо метан. Вақте ки мара меҳмон мепирсид, ман гапҳоямро такрор мекардам. И всё наетам, гуфтам айбозӣ мебуромадам. Мумкин аст шумо баъзеят фикр кунед ки ҳарома, хелай естественно, ин чизое ҳастанд ки ман тавсия наметам ягон каста. Ин чизе ҳаст ки недозволение. Но вақте ки шумо дар хеле ҳолатҳо меғалтен, иҷода бигем проценти калон ай худи шумо вобаста аст. Бисёр одамо камтар агар ҳам хеле ҳолатҳо дар ғалта, баъд мегӯяд баъд хӯрдана сар мекунад, худаш мехӯрад ҳар рӯз. Баъд оста мешинад ҳамин чиз, баъд мегӯяд ки хай ман маҷбур шудам, барои ки ман ҳамин соҳада хондам, дар онҷа бояд попробовать кунӣ, бояд хел кунӣ. Но ман фикр мекунам ки одам худаш вобаста. Ба ҳамин хотир не судите строго, ҳар кас зиндагии хича худаш будест. Ҳар ка ҳолати ҳар каса фаҳмида намешавад, то ҳамун ҳолата худат набошӣ. Як пословицаи зурай мегӯянд ки агар ки бихоҳӣ ки мара фаҳмидан, попишои мара пӯша, ҳамун раҳеро ки ман омадагим, ҳамун раҳа биё, баъд баҳо бите чӣ мара. Ба ҳамин хотир мо ягон каса чӣ намекунем, танқидам намекунем.
соҳаи гастрономия, соҳаи ателерӣ як соҳае аст ки индустрияи бисёр калон аст. Шумо як бор дунёро нигоҳ кунед, ки ҷое ки шумо барен нарен, ҳатман ресторан ҳаст, ҳатман гостиница ҳаст. Ин маъноеро дорад ки шумо қариб ки дар ҳама ҷои кор ёфта метавонед. ба ҳамон хотир як бозори меҳнати калонай, шансҳои бисёр дорад барои шумо. Агар ки шумо дар ҳамин соҳа бигем ҳавас дошта бошед, ҳамин соҳа дар кор карданӣ бошед, ман фикр мекунам ки беҳтарин имкониятаи биёен аусбилдунг карда дар Германия. Агар ки шумо бигем меҳмоннавоз бошед, дар ҳамин соҳа маъқултон боша ку, ин як шанси бисёр зура барои шуморо. Меоед дар Германия мактабҳои беҳтаринда мехонед, опити бигем таҷрибаи беҳтарин бигем профессионалои пеш ҷамъ карда метавонед ва дар оянда шумо метавонед ки ягон бизнес ихтона, ягон отел ихтона, ресторан ихтона, ё ягон корхона ихтона бисозед. Ин як таҷрибаи бисёрам хуб метавонад барои шуморо. Чиқдре ки гуфтам, вақте ки шумо қатъи меҳмоно телефонӣ бисёр гап мезанед, бигем ҳамчун шахсӣ бисёр гап мезанед, дар имейл бисёр гап менависонед, як плюси калоне ба хотир барои шуморо як имконият аст ки забондонӣ ихтона беҳтар кунед. Як шансе аст ки шумо онро истифода бурда ҳар рӯз гап зада забондонитона беҳтар мекунед. Ин беҳтарай ба баъзе аусбилдунгҳое ҳастанд ки қатъи меҳмоно, қатъи одамо сар кор надоранд, бигем мераванд корхонада фақат коршона мекунанд, мебуранд меоянд. хеле ҷода шумо забондонитон хуб намешавад, тез забонтон биро намешавад. иҷода забонтон биро мешавад. Ман аз таҷрибаи худам бигӯм. Ман дар хотирам аст ки душанбе вақте ки студент будам мехондам, донишҷӯ будам, як бор кор кардан мехостам. Рости гап ай сабабҳои иқтисодӣ ягон ҷо кор кардан мехостам рафта кор кунам. Баъд ман гуфтам ки ягон ҷода бадром кол центрда кор кунам. Мисол ҳастанд ку кол центрои таксиҳо ҳастанд, дигар чизҳо ҳастанд. Гуфтам онҷода рафта кор кунам. Ҳамон чанда дар ёди ман аст ки хеле дух намекардам ки рафта кор кунам ба хотири чӣ ки телефонода гап задан, чи хеле хай, салом алейкум, ширкати намечи, шуморо хайрамадон, ҳамин чизҳо барои ман қим буд. Баъди чанд вақт, рӯз вақте ки ман дар резервирунг чида будам, резервирунг дар практика доштам, дар як рӯз намедонам 50-60 телефон аз ёки 40-50 тара реалистично гуфтем 40-50 та звонока ҷавоб метӣ. Баъд хеле истодам фикр кардам, гуфтам ман вақти дар Тоҷикистон вақте ки забони худам буд, дух намекардам, наметонистам ки бигем метарсидам ки телефонода ҷавоб додани қатъи одамо бисёр гап занонам. Дар ҷо омадам қатъи немисо ба забони немисӣ спокойна гап задан. Ин бо як нишон метаҳад ки вақте ки шумо маҷбур мешавед, вақте ки шумо дар хеле ҳолатҳо меғалтед, автоматически ҳамо чихегом инстинкти шумо кор намедирояд ки выживание, ами фикр нокарда шумо ҳамон корҳоро кардан мегиред, худтон намефаҳмед ки чихе забондонитон бақувват мешавад, чихе адаптатсиятон хуб мешавад. Дар ресторан ҳам хел вақте ки шумо ҳар рӯз қатъи меҳмоно мерен, заказ мегирен, заказ метен, чӣ мекунед, қатъи кухня гап мезанен, ҳар рӯз ҳар хел меню аст, ҳар меҳмоно ҳар рӯз ҳар хел саволҳои нав барои шумо метаванд, калимаҳои нав дар сари шумо то мехӯрад, забондонитон хубтар мешавад. Ва дар соҳаи гастрономӣ аз ҳама бигем плюси калонаш барои бисёриҳоро ие ки шумо имконият доред ки чойпулӣ гиред. вақте ки шумо дар ин соҳа дар ресторан кор мекунед, дар ресепшн кор мекунед, дар ҳаускипинг кор мекунед, дар бар кор мекунед, бардаво вообще бисёр метаванд, шумо дар чойпулӣ метаванд. вақте ки шумо қатъи меҳмон рафтори хуб мекунед, хушрӯ муомила мекунед, бигем ҳамун авқоташона сари вақт мебуроред, метенед, чӣ мекунед, немисо ҳам хеле одат доранд ки шумо дар чойпулӣ метаванд. ин чизе аст ки бигем прият набоша, агар бисёр метаванд. баъзе ҳолатҳо мешавад ки меҳмоно 20 евро, 25 евро як меҳмон худш тоқа методад. айдам зиёда доданаш мумкин аст. ин ба шумо имконият метаҳад ки шумо бигем ба расходҳои ҳаррӯзатон аями чаевӣ кунед, аями чойпулие ки мегирен ҳаӣ кунед, ойликтон метавонед ки ҷамъ кунед. ба ҳамон хотир соҳаи гастрономида аусбилдунга сар кардан шумо суми баландтон наметаванд, ба ҳамон хотир ки шумо ҳар рӯз чаевӣ гирифтанда имконият доред. ин як плюси жирния. боз як плюси дигар аст ки ирамни вобаста ба ресторан, вобаста ба отел ҳар хел шиданаш мумкин аст. шумо имконият аст ки мисол хӯрокаи бепул бигиред. инам на ҳама вақт, на ҳар як ҳотел мекунад ин кора, не ки ба ҳар ҳол вақте ки шумо дар дарини хӯрока кор мекунед, вақте ки шумо қатъи хӯрока сар кор мегиред, ин логично ки шумо по-любому дар вақти кор ягон чӣ мехӯред, дар баъди кор
ҳар хел мисол нӯшокиёву чиёш бепулай. Вақте ки ман кор мекардам дар ресторан, дар ҳамун ҷа чӣ буд барои мора, нӯшокиёе ки ғайри спиртӣ ҳастанд барои мора бепул буд. Мисол фанта, кола, спрайт бо ягон намуд чӣ намуди дигар боша, нӯшокиёи газдор, бегаз, ай мевагӣ, бемевагӣ, ҳамаиё ки вақте ки алкогол надошта бошанд бепул буд. خیلی آدمایی که الکل میخورن بگاه بعدی کار بود میشید و دانی اجازه بود که پیوا گیرن قطعشون چکنن ایش برای ما اینترسی نیست. این هم یک پلوس حساب میشه برای که نه همه وقت ما خیلی امکانیت ها را داریم. خروکه را به پول پیدا کنین، نپیتکاش بگیم نوشوکیه به پول پیدا کنین. این با برای شما یک پلوس کش ما سومی بسیار از خود نکنین. بگیم وقتی کارتون بسیار باشه قریب که دام درمی رستوران شما هر روز میخرین. خونه دا اوقات چیزی بسیار خریدنتون در کار نیست. و چه خیلی که در اولی ویدیو گفتم سوهای اتلیری گاسترونومی یک اندستری کلان است که در همه دولت دنیا که جایی که شما برین که جای نو بسته که دنیا چه خیلی تغییر مییابه و در میزاد همه وقت همو طلباتی هست که یگانجا در خوردن، یگانجا در خواب رفتن، یگانجا تماشا رفتن. همه وقت فرق داره که دنیا چه خیلی حرکت کشه، دنیا کجا رفته شه. آدمای پیدا میشن که میخوان رفتن تماشا کنن، آدمای پیدا میشن که میرون جایی با چی رستوران ها خوردن. این معنای را داره که این ساحه است که شما بگیم که خودتون اوور نیست کردن میتونین. این ساحه است که همه وقت کارگر در کار است. اگر شما در کوخنیا کار کنین مثلا یگان پاور خوب شوین امکانیت های کلان پیدا میکنین. شما میتونین که رستوران اختیار نکنین، میتونین که یگان رستوران کلان در رفته سومی کلان قطعی کار کنین. در این چیزا شما با فکر می اینترنت میدون میبینین همین فود بلاگرایی که هستن میبینین که چه خیلی زندگیشون تغییر میاره وقتی که پاور خوب هستن، چه خیلی اودیتوریا میشناسنشون، چه خیلی آدما پیشو میرون. و همین خاطر این یک پلوسی کلانه که شما همه وقت جای کاری یافته میتونین. شما جای کار شما را یگان وقت یگان رابط ایواز کردن نمیتونه. برای که هستن خیلی ده هستن چیزایی که رابطایی که میکنن و آدم هیچ وقت جاش هیچ که ایواز کردن نمیتونه. بعد ای همه ده پلوسی ژیرنی یا پلوسی کلانی که دمی سوها برای شما هست. این سوهایی هست که شما آسان‌تر ausbildung یافته میتونین. این سوهایی هست که ای شما طلباتی کلان نداره، ای شما اگه چیزی کلان طلب نمیکنه، فقط خواهش داشتن، زبان دونستن، تمام شما آسان‌تر میتونین کانترکت یا آسان‌تر میتونین ویزا گرفته اومده چکنین ausbildung کنین. بعد یا ausbildung تمام کردن در این سوها شما را چی انتظاره تقریبا چی گپ میشوه. در وقتی ausbildung شما باید در سرتون بگیرین که تقریبا از من رقمایی که میگم یا تا چین نیستن یا همه وقت بگیم که پایان و بالا شدنش ممکن است وابسته به کارخانه، وابسته به اتلی که چند ستورگی در جای اتل جدای کدام جدا قرار داره و شما کدام رول در کار داد اومدین. این همه وقت تغییر مییابه. به اون خاطر در عموم وقتی که شما ausbildung در همه ساحه گاسترونومی سر میکنین سال یکم شما در چی میتن 1000 چند یورو، 1000 بعض وقت 1100 جایی که اتل 5 ستورگان 1100 میتن اساسا گیریم اون 1000 1020 1030 1050 هم خیلی چی هستای بروتو هستای. سال دیگه 1100 بعضی جدا 1200 سال سوم 1300 بعضی اتل ها با 1350 1400 یعنی ما اتل که 5 ستورگان با 2400 میتن. خیلی گیریم همون میونه قطعی سال سوم شما 1300 میگیریم، بعضی جدا 1200 میگیرن. با خاطر شما چیزام به نظر گیرین. خیلی ها کم است نظر به دیگه ساحه، نظر به آیتی، نظر به پفلگ، نظر به مدیسینا کمتر است. نیکی شما در این ساحه چخیلی گفتم چایوی بیشتر میگیریم. به همون خاطر هردش که کوی تا خیلی اوروین میشود. بعدی بود که کار بود کردن تمام کردنتون شما وقتی که کار سر میکنین سال یکمی کاریتون دا اویلی که میونه اگر شما ریسپشن دا سر کنین 2500 2600 بعضی جا اگر اتلی 5 ستورگه باشد تو 3000 3100 میتد. اگر که یگان اتلی کمتر باشد بگیم اتلی اودی یگان ستوره نداره پروست یگان هاستل یا که اتل باشه شما میتونه که 1800 یورو هم قدر بروتو معاش ده. با همون خاطر این چیزا رو شما در نظر گیرید.
мегзарем дар минусҳои Германия. Вақте ки шумо миен, чӣ минусҳо дорад? Чӣ минусҳое дорад ки шумо дар дигар одамо намегӯяд? ира ман дар бисёр одамо нависонданд ки илтимос ака як видео ки дар бораи ҳамаи минусҳои Германия, ба хотире ки ҳамаи блогерое ки ҳастанд дар Инстаграм мегӯянд ки ин хеле плюс дорад, хеле плюс дорад ва плюсҳоша ҳамаи одамо қариб ки медонанд. Ҳамаи одамо бигӯем зиндагии афсонавӣ тасаввур мекунанд, не ки минусҳоша кам одамо мегӯянд. хеле ки гуфтам минусҳое ки дар ҳамаи соҳаи гастрономӣ буд, ирам какой-то процент ҳамун зиндагии шумо дар таъсир мерасонад. ҳамин минусҳои зиндагии шумо дар Германия ҳам шида метавонад. Не ки новобаста ки шумо кадом соҳа дар Ausbildung мекунед, дар кадом соҳа кор мекунед, вақте ки шумо нав меоед, шуморо чӣ интизор? Якам чизе ҳаст, тоқагӣ. Тоқагӣ як минуси калон аст барои бисёр одамо. Вақте ки шумо ёшен, баъзе одамо ҳастанд ки меброянд меоянд Германия, якам давлатие ки якам бора ки аз хонашон дур рафтаистанд, якам бора қараи дур меоянд, якам бора хеле ҷои тоқагида мезананд. И гарани бигем қинай ира ҳар кас намефаҳма. Одамое ки дар Тоҷикистон видеоро тамошо карданд мегӯянд хачи ай тоқагӣ ягон ҷои қиниш нест. Уна ман рафтам Россияда тоқагида будам, ина ман рафтам дар ин давлат тоқагида будам. бовар кунед Германия бо бахитшай. Германия нафарое мефаҳманд ки дар Германия омадаги якам бор Ausbildung кардастанд, дар ягон қишлоқ дар ягон ҷои дуранд, аммо гапои маро хушрӯ мефаҳманд. Мефаҳманд ки ман чӣ гап гуфтаистам, ба хотире ки вақте ки шумо меоед, агар забондонитон хуб набошад, ҷои нав дар меғалтед, култураи нав, одамои нав, тарзи зиндагии нав, хитон тоқа. Минуси дигараш бюрократия. Шумо ҳамаон медонед ки Германия гарани коғазбозиш бисёр аст. Ман аммо вақте ки дар ҷо зиндагӣ кардастам, хеле папкаи калон тоқа коғазое ки дар кориянд, документҳо ҷамъ шудагианд. Ба он хотир иҷода ҳар як коре ки мекунӣ, коғаз дар корта, термин гирифтан дар корта, расчёт гирифтан дар корта. Як барои шуморо минус аст, барои аввал омадантон қинитон месозад, ба хотире ки дар Тоҷикистон шумо одат кардагиед ки просто так бе ягон хел термин, бе ягон хел чӣ, ҳам хел спонтан нарафта кортона кардан гиред. Меҳмонӣ мерава, спонтан мерава, ҳеҷ кадарак надора, як бора меҳмон меояд, як бора меҳмонӣ меравад. Иҷода намешавад хеле кор. Иҷода бояд ту план кунӣ, иҷода бояд ту барои пешакӣ термин гирӣ, иҷода бояд ту барои бинависӣ ки вақт дорӣ, ман он соат омадастам. Оли бугӯ ки хай не мешава карда, система ҷамъ хела, система ҷамъ хела ки вақте як вақт кор мекунӣ ку уже хитам ҳам хел меша. Ҳама корота уже ку як моҳ пешакӣ расчёт мегирӣ, уже як моҳ пешакӣ календар дорӣ, дар календарат менависӣ ки намедонам ҳафтаи дигаст, моҳи меомадагӣ 2 моҳ пас бегаи соати намечанд ман қатъи дар ҷо мешинам. Шумо чанд қап пеш ҳама чизро план мекунед. И барои бисёр одаморо қинай, барои осон нест. Вақте ки ман дар отел кор мекардам, бисёр гуфтам ки бисёр одамо занг мезаданд, мисол стол резервировать мекарданд, комната резервировать мекарданд. барои мара бигем бисёр ҳолатош дар ҳайрон мешидам ки вақте ки занг мезаданд, мегуфтанд ки ина ёзи моҳ июлай, моҳи июлай. Ман аз соли дигар моҳи март соати 5 бегаҳ ёки 8 бегаҳда барои мора 2 одам меоем, барои 2 одамат чӣ ки стол резервировать кунем. Шумо бестен як бор фикр кунед. Соле ки соли меомадагира қариб 10 моҳ пешакӣ, 8 моҳ пешакӣ соатша мега, чанд нафар омаданша мега, бо мега ки примерно мо дар онҷа ҳамун рӯз чӣ заказ мекунем, чӣ хеле аллергия дорем, чӣ читор мегирем. И барои мардуми тоҷики хидмат наку прямо вау ай. Ба хотире ки мардуми тоҷики хидмат кунем, хидмон одат кардагем. Ин чизе ие ки хай культураи хидмон, ин чизи иам як плюсои мо ай ки мехези саҳар ход мегӯ давай рафтем хонаи намеки меҳмонӣ, бе ягон хел чӣ, бе ягон хел пешакӣ маслиҳат кардан мера, даша тиқтиқ мекунӣ, медорой одам ба ханда ва ба читра пешвоз мегира, бо обед тайёр мекунад, намедонам ужин тайёр мекунад, бо меҳмондорид мекунад. Озит агар немиса, намедонам бе ногуфта ки кадом вақт мерай хонаш, кадом вақт меҳмонӣ рафти себра даша тиқтиқ карда равӣ мекунад, мегӯяд чӣ мегӯӣ? Мо термин надоштем ки мо пешакӣ маслиҳат накарда будем ки дар ин соат меоӣ. Агар ки бигем ки настроениёш соз боша, мегӯяд хай хорошо, раз уж омадӣ, биё биши ягон кафет мекунад, ягон чоид мекунад, просто мешинад, мегӯяд биё гап занем, барои чӣ омадӣ? Агар ки настроениёш набоша, мегӯяд ки ман ози вақт надорам, ту вақти нюдоб нида омадагӣ, ман ози тра қабул карда наметавонам. Короче, неважно чанд километр хонаи омадагӣ,
раи сафед мега так дар мепуша панот бахто. Ба ҳамон хотир и вақте ки шумо наумиен як зарбаи калон барои шумо мезанам. Баъдан бо як минуси калони дар Германия зиндагӣ кардан ие ки боди ҳавош. Боди ҳавош аз сабабе ки доим боронай, доим барфай, доим хинакай як атмосферае месозад ки шумо худтона доим депрессивна ҳис мекунед, шумо доим худтона безеб ҳис мекунед. Ба ҳамон хотир настроенияи шумо او قدر خوب نیست. بعض وقتی که آفتاب میبره من خرسند میشم. بسیار وقت بارونه خیلی زیغ میگرده. رنگی که قطعی دمو گپ زدن نمیفروده. بعداً یه چیزی هست که ایرا ما باید بگم مینوس کلانی حساب میشوه. ایرا بسیار دمو نمیگن. وقتی که شما در گرمانیا زندگی میکنید، وقتی که شما همچون میکران تیجا میوین، زبان شما نیست، در اون کارخانه کار میکنید، در اون قشلاق باشین، اگر نیمسا یا کی نسترانسای دیگه هم هستن، بسیاری حالت دار برای شما یک دولینی کلان میسازن. از چی خیلی مشهور بفهمم. یا که وقتی که شما زبان خشونه میدونین، بعضی وقت کارگرای شما در اون کارخانه‌تون خیلی قطعی شما یا نمون رفتاری میکنن که شما گویا که تو پایین شما گویا دارم که نمیفهمیدگین. یگان چیزا میپرسی، یگان چیزا کمتر نمیفهمی از سوی زبان دونید خوب نیست که و شما در دولینی میکنن خیلی میجقن که ای تو زبان نه تو پایی تو نمیفهمی. این چیزا بسیار دمون نمیفهمن. آدمای میفهمیدگی کامنت نویسین. یا که پلوس بونین ما میفهمیم که شما این. پروستا شما خودتون یک وقتی دراز، یک وقتی خیلی دراز خودتون تو پای حس میکنید، خودتون خیلی بفهم حس میکنید، اما چی خودتون گم میکنید، خیلی خودتون قفا حس میکنید. به اون خاطر ایرام در مینوس‌های گرمانیا داخل میکنیم. ایرام در مینوس‌ها داخل میکنیم که وقتی که شما توقعین، وقتی که طرفی آدمو شما را نمیفهمن و فهمایی پیدا میشوه، شما چی میکنین؟ خودتون بزبیس میکنین، دیپرسیو نمیشین گفتیم. بعد همه حالات آدم وقتی که نو اومده بودم، وقتی که خیلی نفهمانی و بسیار پیدا میشید، هم خیلی میسفرشتن نیست میگن، همین ایده پنیمانی و بسیار پیدا میشید. بعد اون وقت هم درک میکردم که بعضی وقت آدم میگفتن که کلانترها میگفتن که خوشبخت بودن ای فهمیدن وقتی که دیگران تو میفهمن و تو دیگران خوب میفهمی یک خوشبختیه. بعد اون چون که ما خید میکردی خیلی حس میکردی که ریال نه همه گپا وزن دارن. و اگر شما خواهید که در باره درس ها چی خیلی میگذرن، درس ها در سوهای گاسترونومی چی خیلی میگذرن، شما چی فنا را میخونین، چی خیلی میگذرن درساتون، اگزامیناش چی خیلی، شما میتونین که در پایان ویدیو حتما درس نویسین یا که اگزامین نویسین. ما وابسته به همون طلبات، وابسته به خواهش که شما چند نفر آدم همین سوخه دا همین معلومات احتیاج داره، همین درباره همین چیز دانستن میخوان. ان شاء الله که وقت جدا کده یک ویدیو میکنیم. از رحمت که تا این وقت قطعی ما بودین، با شما بودیم دلوار. تا ویدیوی دیگه خداحافظ.